случилось? Чигам шуд? Ягончи тайёр кардӣ? Охи, Илҳом наомад. Илҳомш кияй бо? Истед. Шумо хато фаҳмидед. Илҳом ин вдохновление, хуши одам. Биза биракади Илҳому дӯсту. Хоб, кани гап занед, чӣ гап шуд? Интернет-магазини ма маълах задай. Клиент надорум. Бизнесҳо мурдаестай. Ӯ қаболе ки ман дар ӯ интернет-магазин добавид кардагиам нест бизнес. Мурдагиай. Охай, ҳеҷ гап надора, фасон ба шумо ёрдам мекунад. Фасонаш кияй бо? Истед. Фасон таҷа ин сайт дар сомонаи Google. Дар инҷа шумо метавонед магазини худро кушоед ва борҳоятонро добавид кунед. Ино худашон клиент меёванд ва доставка мекунанд. Аз шумо бошад қатима мешинед дар хона. Ки ту? Ман Илҳоми повара.